гулгашти Сафар Амиршоев дар маркази шаҳри Кӯлоҳ. ҳоло ин ҷо дар ҷои гулҳо алаф дамидааст. ин мард ҳам алаф медаравад. чанд соли пеш ин ҷо гул медамид. мақсад дар бекоримон мемоям як хоп алаф шаҳрдорӣ хай мега ки мақсад эҳтиёт кинен гулора тоза кинен вехоша мақсад вехи дарахтора тоза кинен. соли 2019 бахшида ба 30-солагии истиқлоли Тоҷикистон дар Кӯлоb 5 боғу гулзор бунёд шуд. боғу гулгаштро идораҳои алоҳида бо 10 миллион сомонӣ босозӣ карданд. гулгашти Сафар Амиршоевро Кумитаи андоз ва молия, боғи Хуталонро ширкати Роҳи Оҳан, боғи Сайдалӣ Вализодаро донишгоҳи Кӯлоb, Ҳамадониро ширкати Талко ва боғи Исмоили Сомониро аз буҷаи шаҳр босозӣ карда буданд. дар натиҷа бархе идораҳо аз ширкатҳои сохтмонӣ қарздор монданд. сокинон мегӯянд онҳо бештар ба корхонаҳои истеҳсолӣ ниёз доранд, на боғу чаманзорҳо. боғе ки имрӯз сохтанд назорати қатъӣ мебурд, ҳамон одамое ки нисбат ба ҳамин кор сари кор доштанд дар сари вақт нигоҳ мекарданд ба ин дараҷа намерасид. ин ба боғ тааллуқ надорад, ин як чизи чароговори ҳисоб мекунад. гулгашти Сафар Амиршоевро соли 2019 молия ва Кумитаи андоз босозӣ карда буд. дар торнамои президенти Тоҷикистон гуфта шудааст, дар гулгашт беш аз 600 дарахти ороишӣ ва сояфкан ва беш аз 650 000 гули мавсимии доимӣ шиноидаанд. нигоҳбини он бар уҳдаи идораҳои бозсозӣ гузошта шуда буд. дар раёсати молияи минтақаи Кӯлоb гуфтанд, ин вазифаро соли 2021 ба ҳукумати шаҳри Кӯлоb вогузор кардаанд. ба гуфтаи кормандони молия, дигар нигоҳбини он бар уҳдаи шаҳрдорӣ аст. дар соли 2021 ҳозир дар ҳукумати шаҳри Кӯлоb дар боғи Хуталони шаҳри Кӯлоb қарор дорем. ина нигоҳ кунед. ҳамин ин ҳам садои тамошобин аст ки аз бинии шикаста як парранда қисса мекунад. дар боғи Ҳамадонӣ соати насб шуда баъд аз як ҳафтаи истифода аз кор монд. ин аст авҳоли гулгаште ки дар сохтмонаш 15 миллион сомонӣ сарф шудааст. ба гуфтаи сокинон, набуди назорат аз сӯи шаҳрдорӣ боғҳоу гулгаштҳоро ба ин ҳад оварда расондааст. пештар соз буд, аввал як тоза буд, тозагӣ буд, ҳозир дигар тозагиро нигоҳ намекунанд. акнун бештари боғҳо дар тавозуни шаҳрдорӣ қарор дорад. дар шаҳрдорӣ гуфтанд ки то ҳадди имкон онҳоро нигоҳбин мекунанд. шаҳрдор Бахтиёр Назарзода мехоҳад боз як гулгашту қабулгоҳи меҳмонон дар даромадгоҳи шаҳр бо қимати 3 миллион сомонӣ босозӣ кунад. ин босозиҳо дар ҳоле аз сӯи шаҳрдор сурат мегирад. президент Эмомалӣ Раҳмон дар ҷаласае ки моҳи феврал баргузор шуда буд, ҳамаи намуди сохтмонҳои зиёдатиро дар хатлон манъ карда буд.